Салом алейкум бародарон. Касоне ки аз Тоҷикистон ба Екатеринбург бор кардагӣ илтимос ҳамирӯз ҳаракат карда ҳамон боре гирифтам. Мошин омада расидагӣ ба Екатеринбург. Так диққат кунед, боре ки аз Тоҷикистон ба Екатеринбург омадагӣ боротона гирифтам. ҳаракат кардам. Бародари азиз, ҳамин наворро падалиса кунед, лайкоту назанед. Ҳамин навор мақсад бисёр просмотр гирад. Як нафар ба ҷои кор тамом мешавад, савобаш ба шумо низ мерасад. Бародари азиз, хизматрасони акои Сӯроб, акои Сайфиддин, акои Сорбон истифода буред. Гаранист шумо бурда соҳ саломат худохоҳ бо хуси Аллоҳ бурда мерасонад. Зиёда аз 10 сол стажикорӣ дорам. Авиакаси канали фикри шумо ба мақсад барои билет муроҷиат кунед. Агар прописка регистрация лозим, мақсад худи ҳамин корхона мекунад. У касое ки лозим бошад нависед, худохоҳ кӯмак мекунем. Бародари азиз, канали фикри шумо худохоҳ ҳаракат мекунем, каме ҳам бошад хизмат карда бошем барои ҳамватанон. аз тарафи шумо подписация кардан, лайк мондан, ҳамин наворро падалиса кардан. Эҳтиромона хоҳиш мекардам, ҳамин корро кунед. Бисёр бародаро, дӯсто, рафиқҳоям мебинам, мо тамошо мекунам, лекин подписация кардагӣ немегӯям ки мо сарфа мебарем. Бародари азиз, подписация навистагӣ ҳатман подписация кунед, лайк монед. Бародари азиз, با خیر در امان الله باشید. خودتون احتیاط کنید و نوار رو تا آخر تماشا کنید. کجا اگزامین زود میکنید چپای 20 تا آخری نوار با میشد یا دیگر نوار با میمونم برایش که نوار بسیار میشد نمیشد. خودتون احتیاط کنید تا گوی پدر مادر وطنی عزیزم تاجیکستان باشید. سلام علیکم.